салом ба ҳамаи мухлисони барса тиҷӣ ва дӯстдорони футбол. Бозии дишаба байни Барселона ва Реал воқеан як тӯҳфа барои ҳамаи мухлисони ин варзиши бузург буд. Ин танҳо як бозӣ набуд, балки як драмаи ҳақиқӣ буд, ки ҳар як дақиқа онро эҳсосот ва шиддат пур мекард. Муқобилати Барселона ва Реал ҳамеша бештар аз як бозӣ аст. Ин муборизаи ду титанҳои футбол аст, ки рақобати онҳо даҳсолаҳо давом мекунад ва таваҷҷӯҳи миллионҳо мухлисонро дар саросари ҷаҳон ҷалб мекунад. ҳар дуи клуб бо ниятҳои ҷиддӣ ба ин бозӣ омадаанд. Барселона кӯшиш мекард, ки мавқеи худро дар чемпионат тақвият диҳад, дар ҳоле ки Реал мехост роҳбариро бозпас гирад ва қобилияти худро дар майдони хонагӣ исбот кунад. ҳозир дар бораи ин рақобат пурратар гап мезанем. дӯстон, мехоҳам ба шумо як маълумоти муҳимро дар бораи ояндаи канали Барса ТВ гап занам. тавре ки шояд шумо пай бурдаед, дар вақтҳои охир миқдори видеоҳои нав кам шудааст. Сабаб оддӣ аст. Канали мо сарпараст надорад, ки ин ба шавқу ҳаваси ман барои видео кардан таъсир мерасонад. Аммо ман воқеан мехоҳам шуморо бо видеои нав шод гардонам ва бо идеяи ҷолиб барои шумо видео тайёр намоям. барои ин ба дастгирии шумо ниёз дорам. Агар шумо хоҳед, ки канал идома ёбад ва рушд кунад, ман шуморо даъват мекунам, ки тавассути донат кӯмак расонед. ссилка дар описания ва комментарияи ин видео. ҳар як кӯмаки шумо, ҳатто хурдтарин, барои ман мотиватсияи бузург мегардад, ки бештар видеои ҷолиб ва босифат эҷод кунам. якҷоя мо метавонем ба канали худ ҳаёти нав бахшем ва онро бозам беҳтар созем. ташаккур барои фаҳмиш ва дастгирии шумо. умедворам, ки ба зудӣ дар видеои нав боз ҳамдигарро мебинем. акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред, ки давомаш мошти мегузарад. аз дақиқаҳои аввалини бозӣ маълум буд, ки ҳар дуи даста бо иродаи қатъӣ ҳастанд. Реал бозиро бо фишори агрессивӣ оғоз кард ва кӯшиш мекард tashabbusро ба дасти худ гирад. Аммо Барселона ба ин бо ҳимояи зирак ва ҳамлаҳои зуд ҷавоб дод. дар дақиқаи 30 чунин менамуд, ки Реал тавассути талошҳои Килиан Мбаппе ҳисобро боз кард, аммо мутаассифона барои мадридиён гол бинобар офсайд бекор карда шуд. ин рӯйдод аввалин сигнали ташвишовар барои соҳибони майдон буд, ки ишора мекард, ки бахт имрӯз дар паҳлӯи онҳо нест. пас аз танаффус Барселона бо энергияи нав ва нақшаи равшани амалҳо ба майдон баромад. дар дақиқаи 54 Роберт Левандовски бо нишон додани маҳорати худ ҳисобро дар бозӣ боз кард. бозии ӯ воқеан таҷассумгари ҳунар ва дақиқӣ буд. танҳо пас аз 2 дақиқа ӯ афзалияти дастаи худро дучанд кард ва дублро ба даст овард. ин лаҳзае буд, ки Барселона бозиро зери назорати худ гирифт. сарфи назар аз кӯшишҳои Реал барои тағйири ҷараёни бозӣ, ҳамлаҳои онҳо ба ҳимояи боэътимоди меҳмонон бархӯрданд. дар дақиқаи 66 Мбаппе боз кӯшиш кард, ки фосиларо кам кунад, аммо бозам дар офсайд қарор гирифт. ин рӯзе буд, ки ҳамаи кӯшишҳои мадридиён барбод рафтанд. дар дақиқаи 77 ҷавони бо истеъдоди Барселона Ламин Ямал фосиларо зиёд кард ва голи сеюмро зад. эътимод ва пухтагии ӯ дар майдон ҳайратовар аст, хусусан бо назардошти синни ҷавонаш. дар дақиқаи 84 Рафиня нуқтаи ин бозиро гузошт, голи чорумро зад. ин гол муқовимати Реалро комилан шикаст ва ба авҷи ҳунарнамоии аълои Барселона табдил ёфт. даста бозии афсонавӣ нишон дод ва якдигарфаҳмии онҳо дар майдон комилан беҳтарин буд. ҳамчунин дастовардҳои инфиродии бозингарони Барселонаро қайд кардан лозим аст. Роберт Левандовски, Рафиня ва Ламин Ямал дар мавқеҳои пешсаф дар системаи голҷамъи пас дар мавсими ҷории Ла Лига қарор доранд. саҳми онҳо дар муваффақияти даста бебаҳо аст ва онҳо боз ва боз сатҳи баланди бозии худро тасдиқ мекунанд. ба диққати махсус сазовор аст сармураббии Барселона Ханс Дитер Флик. қарорҳои тактикии ӯ ва қобилияти ҳавасманд кардани даста натиҷаҳои худро медиҳанд. муҳим аст қайд кардан, ки тибқи омор ӯ ҳатто дар оғози фаъолияти худ дар клуб аз Пеп Гвардиола пеш гузаштааст, ки ин аз сифати истисноии мураббигии ӯ ва қобилияти мутобиқ шудан ба ҳолатҳои гуногуни майдон шаҳодат медиҳад. нимаи аввали бозӣ хеле асабонӣ ва хатарнок буд, ки дар он Барса беҳтарин ба назар намерасид, аммо онҳо тоб оварданд ва нақшаи Б-ро, ки қариб комил буд, ба кор андохтанд. дар нимаи дуюм рақиб дигар имконият надошт, танҳо умедаш ба нимаи аввал буд. шодам, ки ин яка имрӯз чунин бозии дурахшон нишон дод. ӯ пас аз тамоми танқидҳо инро сазовор буд. ӯ санҷишро гузашт ва ҳамчун рақами аввал
боқӣ мемонад. имрӯз ғалаба кардан муҳим буд, бозӣ хеле асабонӣ буд, аммо ҳамаи кӯшишҳо самара доданд. барса дигар дар охир ҳамчун дастаи хаста ба назар намерасад. ҳоло реал дар муқобили чунин монстрҳои хурдакаки флик вазнинтар ба назар мерасад. ин ғалаба на танҳо се хол аст, балки намоиши қувват, эътимод ва рӯҳи даставӣ мебошад. барселона нишон дод ки омода аст барои ҷойҳои баландтарин мубориза барад ва мухлисонашро шод гардонад. мо бо дастаи худ ифтихор мекунем ва барои ин бозии фаромӯшнашаванда ба он ташаккур мегӯем. Виска Барса, виска Каталония. бо шумо будам ман мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайбачӯча дар паноҳи Аллоҳ.